Купа ҳастаю, неки корш безеба. Чикор мекунӣ? Хефте бадуре мефаҳмӣ. Тами мерам, чикор мекунӣ? Мебурӣ, гуфта. Ажра нега овардем, шиштана мужа. Ҳами вегайшид, хай, дига о кор шуаму буд. Хай, ма ҳасту, хай, мардими чарги вақт шакли маст будан. Ҳами мега, як мишмиш кан, як бола ҷура омадани пуштакош дастошура пасак мемонан, хай, шиштана мужа кут ба кут зад омада. Тан ҷогай мемона дозен. Ҷа ҷогай мемона дохтан. Пасу ба уже яка саҷам яки ба барвақт гӯшовозем, ки ози зани рави. Мега, бодам хеле ҳами ях насухташ, мега, як чи овард, пишка партов. Аям паси пишка як сага о партов. Бо ҳамаш, мега, купа купача сфеда. Э, ба қадар хай саг чӣ пишка са мекуна. Я бара боло муқад. Аз зано та надори, як корт надори. Мега, ужа ура ҳуй кард, рафта дара ҳуй кард, як мурат кар омадан. Ҳамин, мега, пуста хасохтара намедиму дӯст дошт, ин дошт. Ҳамин мезана, меҳмон куҷо даю? Хай, аксар мега ку. Апса, бизанаш, мега, зан шаб. Фақат чӣ гуфтам? Зан. Беша фақат зан. Соҳиба ҳуй кардара рафтан. Ҳамин то як ним ду соат фақат апса. Ҳамин ҳар як апса апса. Ахира сари рошид гуфт, ки раҷабе, агар то биза боруням чи баъд бикшад, я дар инҷа шаҳам буши ай апси бисёр. Ҳамин апса апса хачхеле дӯст дорам, пар чи савза пӯзасти чи калафраш худо ай фазания гӯям, ҳамун мардак бурд рафта, ҳамун чагра мекунӣ, зано.